ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарону хоҳарон ва касое ки берун аз кишвар ҳастен, худованд ҳар яки шумову шуморо дар паноҳи азамати худаш нигаҳ бидора. Бародароне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият дорен, албатта ин хабарора аллакай дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр кардаистанд. Барои ҳамин дӯстони азиз то ҳадди имкон битонен ба ҳамин навор дастгирӣ кунен ва ҳамин видеоро ба ёру дӯстони худтон бирасонен ки Россия айни ҳол дар як ҳолати хеле бад қарор дорад ва мо ҳамчун як бародари шумо аз шумо хоҳиш мекунем ки агар ҷойҳои корӣ таъин дошта бошен, илтимос шабу рӯз дар кӯчаҳо нагарден. Айни ҳол дар хабарҳо меояд ки баъзе аз ҳамун террористоне ки шаби гузашта ҳуҷум бар як чизи Москав карданд ва бовар кунед, худо мегӯем ки ягон тоҷик дар ӯ кор, дар он ҳолат иштирок надошта бошад, барое ки як шаҳрванди тоҷик агар ба даст биғалта ёки мехел боша, албатта дигар шаҳрвандони Тоҷикистона ғам метиҳанд, азоб метиҳанд. ҳамин сон бародарҷоно, дар куҷое бошен, ба кортон бирен биёен ва илтимос кӯчагардира, шабгардира баҳс кунем ки як ҳодисаи хеле вазмин айни ҳол дар Москав шидаистад ва реди сахт нисбати муҳоҷирон, нисбати мигрантҳо мешавад. Ҳамин сабаб шумо дар кадом ҳолате ҳам набошен, эҳтиёт бошен бародаро. Видеоҳои моро пурра метавонед дар телеграма тамошо кунед. Дар онҷа ҳамаи маълумот, ҳамаи коғазу ҳамаи расмҳоро мо метавонем дар телеграма бигузорем. Ссилкаи телеграм канали мо дар описанияи видео ва ҳамчунин дар аввалин комментария закрипид мешавад. Худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. Марҳамат, дуроену дар телеграма видеоҳоро тамошо кунед.